ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Қурбонзода Қурбон. истиқлолият ва таъмини сулҳу субот, шароити зисту зиндагонӣ ва нигоҳи аҳолии мамлакатро ба ҷаҳони имрӯз куллан тағйир дода, дар дили онҳо умеди тозае ба рушди ояндаи ҳаёт бедор намуд. Ба шарофати ин падидаи зиндагисоз, миллати тоҷик тақдири ояндаи давлату миллати худро ба дасти хеш гирифт. Ин аст ки имрӯз дар кӯчаи хиёбон ва боғу гулгаштҳо сокинон осудаҳолона бо дили саршор аз муҳаббат ба ватани муқаддас Тоҷикистон гашту гузор менамоянд. Дилшод Ҳакимзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. истиқлол неъмати бебаҳоест ки инъикоскунандаи оғози зиндагии нави халқ ва ибтидои марҳилаи тозаи ҳаёти сиёсии давлати миллии тоҷикон мебошад. ҳар як дастовард ва анҷоми коре бо номи истиқлол ва ба хотири таҳкиму арҷгузории истиқлол аст. назари воқеъ ин ҷониб бар он ифода меёбад ки муҳимтарин дастоварди даврони соҳибистиқлолӣ ба вуҷуд омадан ва пойдор гаштани сулҳу субот ва оромиву осудагии сокинони мамлакат мебошад. ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ба таъмини амнияту субот ва рушди тамоми соҳаҳо аз ҷумла ба рушди иқтисоди миллӣ, афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, бунёди иншооти азими аср, таъмини амнияти озуқавории аҳолӣ ва дар ин замина ба фароҳам омадани шароити хуби зисту зиндагонии аҳолии мамлакат мусоидат намуд. истиқлолу озодӣ барои мо рамзи воқеии ифтихор аз ватану ватандорӣ, бузургтарин имконияти давлатсозиву давлатдории мустақил, илҳомбахши азму талошҳои созанда ва ба хотири таъмин намудани рушди давлат, ободии ватан, зиндагии осоиштаи мардуми Тоҷикистон ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии ҳар як оилаи кишвар мебошад. дар зарфи беш аз 3 сола мардуми мо тавонистанд ки беҳтарин арзишҳои миллии худро зинда созанд, худшиносиву худогоҳии миллиро ба пояи баланд бардошта, на танҳо фарҳанги беназири худро эҳьё намоянд, балки онро ба талаботи давлатдории навини худ ва ба воқеияти ҷаҳони муосир мутобиқ сохта дар арсаи байналмилалӣ ба таври шоиста муаррифӣ намоянд. муҳимтарин нишонаи ватандӯстии ҳар як фард ифтихор аз дастовардҳои давлати соҳибистиқлоли тоҷикон ва талош ба хотири таҳкими минбаъдаи он мебошад. ҳар шахсе ки худро соҳиби ватан медонад ва мафҳумҳои истиқлолу озодиро муқаддас мешуморад, бояд ҳамаи андешаву амали худро ба он равона созад ки омодагӣ ба ҳар як ҷашни истиқлол, ба хусус 35-солагии ин рӯйдоди сарнавиштсоз ба марҳилаи нави болоравии эҳсоси худшиносӣ, ифтихори миллӣ, ватандӯстиву ватанпарастӣ ва вусъати созандагиву ободкорӣ мубаддал гардад. имрӯз дар натиҷаи шарафёбӣ ба истиқлоли давлатист ки аҳолии мамлакат шомгоҳон дар фазои сулҳу оромӣ бо рӯҳияи болида ба кӯчаю хиёбон ва боғу гулгаштҳо баромада сайру гашт менамоянд. неъмати истиқлоли давлатиро дар лабханди ҳар як кӯдаки тоҷикистонӣ дидан мумкин аст ки дар ин фазо осудаҳолона қадам мезананд. қобили тазаккур аст ки дар даврони соҳибистиқлолӣ қомат афрохтани биноҳои хуштарҳу замонавӣ, либоси сабз ба бар кардани боғу гулгашт ва кӯчаву хиёбони пойтахти ҷумҳурӣ шаҳри Душанбе завқу ҳавас ва ҳуввияти миллиро бедор намуда, дар саҳм гузоштан ба ободониву бунёдкорӣ ва эҷодкорӣ илҳомбахш мебошад. истиқлоли давлатӣ ва таъмини сулҳу субот барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон шароити зиндагии шоистаро фароҳам оварда, дар дили ҳар яки онҳо ҳисси ифтихори шаҳрвандиро таҳким бахшид. дар ҳақиқат ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба дастовардҳои зиёде дар тамоми соҳаҳо ноил гардид ва ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ аз ҳар як фард масъулияти баланди шаҳрвандиро тақозо менамояд. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷиҳати рушди бештари соҳибкори хурду миёна тадбирҳои муҳим амалӣ мешаванд. шарҳи тоҷинисои Файзуллобек.
ҳамасола дар паёмҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии мамлакат дар баробари дастгирии соҳаҳои дигари ҳаётан муҳими хоҷагии халқ ба шуғл фаро гирифтани шахсони бекор, рушди соҳибкорӣ ва дастгирии соҳибкорон таваҷҷӯҳи махсус равона карда мешавад. Бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ ва дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хӯруғ дар заминаи эълон гардидани марҳилаи нави рушди вилоят дар маркази шаҳр муддати 1 сол мешавад ки хизматрасонии истеҳсоли гул, гулқанд ва гулҳои зинда ба роҳ монда шудааст. ҷиҳати васеъ намудани доираи фаъолияти корӣ ва ҷалби шахсони корҷӯ ба ин нав хизматрасонӣ, соҳибкори ҷавон дар ҳамкорӣ бо филиали муассисаи давлатии маркази таълими калонсолони Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои бонувон ва духтарони бекор курси кӯтоҳмуддати қаннодӣ роҳандозӣ намуда, нозукиҳои ин касби ба талаботи ҷаҳон ҷавобгӯро омӯзонда истодааст. аҳолии маҳаллӣ аз таъсиси чунин маркази замонавии хизматрасонӣ изҳори хушнудӣ намуда, аз фурӯши гулҳои тарутоза ва маҳсулоти қаннодӣ ба таври замонавӣ тайёршуда болида рӯҳ гардиданд, зеро пештар чунин хизматрасонии сатҳи баланд дар шаҳри Хӯруғ мушоҳида намегардид. маҳз дастгирии ҳукумати мамлакат аз соҳибкорони ҷавон аст ки иқдомҳои нек рӯи даст гирифта шуда хизматрасонии муосир пешниҳод карда мешавад ва аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ то ба имрӯз соҳибкори ҷавон дар рушди соҳа саҳм гузошта таҷрибаи баландро аз иштирок дар ҳамоишҳои сатҳи баланди ҷаҳонӣ аз худ намуда истодааст ва бо воситаи курсҳои омӯзишӣ кадрҳои нави ҷавони соҳаро низ тарбия намуда истодааст. дар баробари сокинони шаҳр бошандагони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон метавонанд гулҳоро дастрас намуда барои имконият тӯҳфаҳо дастрас кунанд, гулҳои зинда. яъне маҳз дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст ки ҳамаи соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд фаъолияти пурсамар намоянд. даврони соҳибистиқлолӣ мақоми занро дар ҷомеа марҳила ба марҳила баланд бардошта, аз ҷониби ҳукумати мамлакат барномаҳои нав ҷиҳати мусоидат ба шуғли аҳолӣ пиёда гардида, барои онҳо дар баробари маълумоти олӣ доштан барои аз худ намудани касб шароити мусоид фароҳам овардааст. соҳибкори ҷавон ният дорад истеҳсолотро васеъ намуда бо ба роҳ мондани курсҳои омӯзишӣ теъдоди коргаронро афзун намояд. ҳоло 3 нафар коргар ҳамроҳи соҳибкори ҷавон кору фаъолият доранд ва дар як рӯз наздик ба 15 гулро аз ширинӣ тайёр намуда, гулҳои зиндаро аз давлатҳои хориҷӣ дастрас ва маҳсулотро то муддати зиёд аз 1 моҳ дар яхдони махсус нигаҳдорӣ менамояд. мизоҷон ҳамчун армоғон барои наздикон ва пайвандони худ аз мағозаи гулқанд гулҳоро бо тарҳи гуногун дастрас менамоянд. чунин иқдоми нек ва ташаббуси соҳибкор дар дигар нуқтаҳои ҳудуди шаҳри Хӯруғ низ ба нақша гирифта шудааст. тоҷинисои Файзулло Бек, Муборакшои Рустам, шаҳри Хӯруғ. ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ роҳҳои мошингард таъмиру таҷдид мешаванд. Олим Носирзода гузариш медиҳад. дар доираи амалисозии иқдомҳои созанда ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ташаббусу саҳмгузориҳои сокинону соҳибкорон мунфаршсозии роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта бо маром идома дорад. масофаи умумии роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳия наздики 216 километрро ташкил медиҳад ки аз ин 13 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта 13.1 километр ҷумҳуриявӣ ва наздики 190 километр роҳҳои маҳаллӣ мебошанд. дар партави амалисозии ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иқдому ташаббусҳои ободгароёнаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, сокинону соҳибкорони маҳаллӣ низ дар раванди чунин тадбирҳои бунёдкорӣ саҳми назаррас гузошта истодаанд. ҷиҳати ободу зебогардонии маҳаллизист ва таъмини шароити мусоиди кору зиндагӣ барои сокинон бо саҳмгузориҳои соҳибкорон дар деҳаи Тудабоёни ҷамоати деҳоти Чӯбек роҳи автомобилгарди маҳаллии байни деҳа бо дарозии беш аз 2 километр ва паҳноии 4 метр навсозӣ ва мунфарш карда шуд. корҳои сохтмонӣ бо ҷалби техникаву механизмҳои пуриқтидори зарурии роҳсозӣ ва қувваи корӣ аз ҳисоби сокинон бо сифати баланд иҷро гардидааст. ҳамзамон иншооти даромадгоҳи деҳа бо навиштаҷоти ном ва дар шафати он таъсиси гӯшаи ифтихорӣ бо насби аксҳои қаҳрамонони Тоҷикистон дар шакли зебову замонавӣ сохта шуда, дар ин масири даромадгоҳи деҳа як истгоҳи муосир низ бунёд гардида мавриди истифода қарор дорад. ҳамзамон аз ду ҷониби роҳи маҳаллӣ шиору овизаҳои тарғиботӣ ватандӯстона насб гардидааст. инчунин тибқи нақшаи роҳандозишуда корҳои роҳсозӣ дар дигар қитъаҳо идома дошта, ояндаи наздик мунфаршнамоии роҳи автомобилгарди маҳаллии шаҳраки Москва Чӯбек Сарбанд ба масофаи 15 километр дар назар дошта шудааст. яке аз мушкилотҳое ки дар деҳа буд, роҳҳои фарсуда буданд, роҳҳои ҳамвор набуданд, роҳҳои мушкилгузар буданд. барои хонандагон ҳам дар роҳ рафтан омадан мушкил буд, барои техника ҳам рафтан омадан мушкил буд. акнун ин мушкилӣ ҳам бартараф шуд.
صاحبکاران دهه سهم خودشون گذاشتن و اسفالت پوش کردن راه را. همه این کارهایی که شده است اقدام‌های پیش گرفته جناب عالی پیشوای معظم ما است که روز تا روز دهه ما از حساب مثال همین صاحبکارا آباد شده است. این هم دلالت به زمان استقلالیت میکند که از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان امنیت مردم تامین کرده شده است و مردم هم برای آبادانی، برای رشد، ترقیات، پیشرفت دهه مثل همین ناحیه هم سعی و کوشش تلاش کرده ایستادیم. ҳамзамон дар идомаи чунин иқдомҳои созанда бо дастгирӣ ва саҳмгузориҳои соҳибкорони маҳаллӣ дар деҳаи тӯдабоёни ҷамоати деҳоти чӯбек бо кандани чуқурии 84 метр аз зери замин оби нӯшокӣ бароварда шуда имрӯз сокинони деҳа пурра бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин гардидаанд. айни ҳол деҳаи мазкур 208 хоҷагӣ ва дар маҷмӯъ 3700 нафар аҳолӣ дорад. бо амалисозии иқдоми мазкур мушкилоти норасоии оби нӯшокӣ барои сокинон бартараф гардид. дар деҳаи мо аз тарафи соҳибкорон از روی اقدام‌های پیشگیری جناب عالی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان صاحبکاران دهه با چنین خلاصه آمدند که در دهه کارهایی که اولین درجه هستند و برای مردم مشکلی میارند همون کارها را به انجام رسانند. آب از دهه همسایه می اومد تا همین دم تنقیصی بود. آب‌های نوشاکی وقت ساعت داشتن دائمی آب نبود و امروز باشد آب اکنون دائمی می شود. از چقره 84 متر آبی نوشاکی برآوردند. дар заминаи амалисозии лоиҳаи таъминоти сокинон бо оби нӯшокӣ дар маркази деҳа бунёди обанбори захиравӣ низ нақшагузорӣ шуда рӯзҳои наздик сохта мешавад ки ин имкон фароҳам месозад ҳатто ҳангоми қатъ гардидани қувваи барқ ҳам ба таври шабонарӯзӣ барои сокинон оби тоза дастрас гардад. тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бахшида ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатӣ амалисозии дигар иқдомҳои созанда низ дар назар дошта шуда дар ин самт тадбирҳои зарурӣ идома доранд. олим носирзода, олими Мирзо, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, ахбор. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ мамлакат бо таваҷҷӯҳи ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 566 иншооти соҳаи маориф сохта ба истифода дода шудааст. дар соли нави таҳсил дар маркази шаҳру ноҳия ва деҳоти вилоят бо ба истифодадиҳии биноҳои нави таълимӣ синфхонаҳои иловагӣ барои то 10 000 нафар хонанда шароити беҳтари таълиму тарбия фароҳам оварда мешавад. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Илёс Бобоҷон. айни замон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 952 муассисаи таълимӣ фаъолият доранд ки аз ин 566 иншооти соҳаи маориф, мактабу кӯдакистонҳо барои таълиму тарбия то 88 000 нафар хонандагон, кӯдакон маҳз дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоси президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта ба истифода дода шудааст. дар сиёсати маорифпарваронии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳати таълим, тарбия ва омодасозии мутахассисони соҳа таваҷҷӯҳи хоса зоҳир шуда, ҳоло низ раванди бунёди биноҳои таълимию томактабӣ, муҷаҳҳазнамоии онҳо дар шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоати деҳот вусъат бахшида шудааст. дар асоси нақшаҳои таҳия намудии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо аз ҳисоби буҷети давлатӣ бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилоят дар шаҳру ноҳияҳо, деҳоти дурдаст биноҳои нави 37 муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ сохта мешаванд ва ҳоло як қисми биноҳои муассисаи таълимӣ сохта ба истифода дода шуда боз корҳо идома доранд. дар соли 2024 зиёда аз 46 иншооти соҳаи маориф аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ ба нақша гирифта шуда барои 10360 ҷои нишаст ба нақша гирифта шудааст. алҳол дар 6 моҳи соли 2024 11 иншооти соҳаи маориф мавриди истифода қарор гирифт ки 1720 ҷои нишастро ташкил медиҳад. дар назди 3 муассисаи таълимӣ 30 синфхонаи иловагӣ барои 800 ҷои нишаст, 5 бинои муассисаҳои томактабӣ барои 920 ҷои нишаст мавриди истифода қарор гирифт. қобили зикр аст ки дар соли 2023 иншооти соҳаи маориф дар вилоят зиёда аз 49 иншоот мавриди истифода қарор гирифт ки 10930 ҷои нишастро дар бар мегирад. ғайр аз синфхонаҳои иловагӣ боз иншоотҳои ёррасон ба монанди ошхона, толори варзиш, толори маҷлис, толори китобхона сохта шуда истодааст.
ҳамзамон аз тарафи дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати маориф, шарикони рушд, саҳмгузории соҳибкорон бунёди биноҳои нави таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ вусъат дорад. дар ноҳияи кӯҳистони масчоҳ аз ҷониби дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон бинои зебои замонавии таълимӣ идома дорад. бино бо назардошти беҳтар намудани сифати таълиму тарбия барои фарогирӣ 420 хонанда буда дорои маҷлисгоҳ, толори вардиш ва дигар иншооти ёрирасон мебошад, ки дар ин ноҳияи дурдасти кӯҳистон ба насли наврас шароити таълим мувофиқ ба замони муосир фароҳам оварда мешавад. дар ҷамоати диҳоти тағояки ноҳияи Спитамин дар доираи лоиҳаи Каса ҳазор сохтмони бинои нави таълимӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ рақами 16 сохтмонаш дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад, ки дар соли хониши нав барои 480 нафар хонанда дар ду баст шароити беҳтари таълим ва кору фаъолияти омӯзгорон муҳайё карда мешавад. дар ҷамоати диҳоти Куруш бошад тариқи ҳашари дастаҷамъии бинои таълимӣ барои 480 хонанда дар ду баст идома дорад, ки бо ба истифодадиҳи ду бинои иловагӣ дар ҷамоати диҳоти Тағояк ва Куруши ноҳияи Спитамин барои 900 нафар хонанда дар ду баст шароити беҳтари таълим фароҳам оварда мешавад. дар ноҳияи масҷоҳ назди муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ рақами 20 бо саҳми аҳолӣ ва шарикони рушд сохтмони 4 синфхонаи иловагӣ барои 200 нафар хонанда дар ду баст ва дар ҷамоати диҳоти Обшорон дар ду деҳа ду бинои филиали муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ рақами 18 ки барои фарогирӣ то 400 нафар хонанда дар ду баст корҳои сохтмонӣ идома дорад, ки дар соли хониши нав мавриди истифода қарор дода мешавад. филиали муассисе ки дар деҳаи Пахтакор ҷойгир шудааст, солҳои дароз аз ин деҳа 3 километр пиёда ба маркази шаҳрак мерафтанд барои дарсхона. имсол мо аз ин проблема мебурем. мана бо дастгирии ҳукумати ноҳия ва шӯъбаи маорифи ноҳия муассиса пурра бо мизи курсиҳо таъмин карда мешавад, тахтҳои синфӣ. ғайр аз ин мо боз як филиали дигар ҳаст дар муассиса дар деҳаи Обшорон барои 100 нафар дар як баст яъне ки муассиса сохта ба истифода дода мешавад. ба рӯзои наздик ҳамагӣ 8 симхона пӯшида доданд дар ду деҳа. ин бисёр кори фаромӯшнашаванда аст. ҳамин гуна имрӯзҳо дар ҳамин шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд хусусан дар деҳоти дурдаст сохтмони биноҳои нави таълимии муассисаҳо ва синфхонаҳои иловагӣ идома дорад, ки ба хотири мутобиқ шудан ба замони муосир беҳтарнамоии сатҳи омӯзиши фанҳои таълимӣ забонҳои хориҷӣ амалӣ мегардад. ҳоло дар 952 муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 570596 нафар хонандагон таълиму тарбия мегиранд. дар баробари бунёди биноҳои нави таълимӣ муҷаҳҳазнамоӣ дар ин рӯзҳои таътили тобистонии хонандагон баҳри омодагӣ ба соли хониши нав таъмири бино, синфхонаҳои таълимӣ, муҷаҳҳазнамоӣ идома дорад то хонандагон дар синфхонаҳои таъмиргардида бо рӯҳии тоза соли хониши 2024-2025ро истиқбол гиранд. дар деҳаи шӯли ҷамоати диҳоти ба номи Нусратулло Махсуми ноҳияи Рашт ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ хатти оби нӯшокӣ бунёд карда мешавад. масофаи хатти оби нӯшокӣ 35 километрро ташкил намуда, он бо саҳми соҳибкорони ватандӯст бунёд мегардад. гузориши Идигули Маҳмуд. сохтмони хатти оби нӯшокӣ асосан барои таъмини эҳтиёҷоти аҳолии деҳаи шӯли ҷамоати деҳоти ба номи Нусратулло Махсум дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд шуда истодааст. тағйирёбии иқлим, обшавии пиряхҳо, афзоиши аҳолӣ ва майдони кишту дигар зироатҳои кишоварзӣ боиси он шудааст, ки дар шароити деҳот аҳолӣ роҳҳои манфиатовари захира кардани обро пайдо кунанд то мушкилоти ҷойдошта давра ба давра бартараф гардад. сохтмони мо тақрибан 5 сол пеш кор шурӯъ намуд. 3 сол шуд ки мо кори амира сар кардем. тақрибан 30-35 километр дарозӣ дорад. мақсади мо ки суханҳои пешвои муаззами миллат пайваста кӯшиш менамояд ки мо ҷавонон ба ҳамин ободкорӣ, созандагӣ ва роҳсозӣ, обёрӣ, ободӣ машғул шавем. масофаи хатти оби нӯшокӣ 35 километрро ташкил намуда, иншоот аз сатҳи баҳр дар баландии зиёда аз 4000 метр ҷойгир мебошад. дар ин мавзеи баландкӯ даҳҳо манбаи захираи оби чашмаҳо мавҷуд мебошад, ки истифодаи оқилонаи он метавонад мушкилоти камобиро дар шароити кӯҳистон бартараф созад. ин аст ки мардуми деҳа иқдом гирифтанд то иншооти нави замонавӣ бунёд намоянд то таъминоти об
باز هم بهتر و خوبتر گردد. اهالی دهات شول و نورساگی آب تنقیصی کشیدن از حساب آب مردم را وادار ساخت که اوید این مسئله چاره‌جویی اندیشند و ما نیز در یک جایگی با مردم چطوری که پیشوای معظم ملت با مردم تاکید میکند در برآمدهای خود اوید از نو سازی و این چنین برقرارسازی زهبور و کانال‌های پیشینه ما نیز این دستور و هدایت‌های آن کس را همچون سرمشق کار خود قرار داده خواستیم که از نو به خاطر برطرف نمودن مشکلات مردم از حساب آب یک کانال نو در شرایط کوهستان کارکرد کرده به مردم رسانیم. در آینده صدها گکتارها که امروز مردم از حساب نارساگی آب نمیتوانند که کشاورزی نمایند، نهال شنانند و باغسازی کنند، در آینده همین مشکلات مردم را برطرف نماییم. ساختمان خط آبی نوشاکی سال 2023 آغاز گردیده تا همین دوره سال جاری در مسافه 20 کیلومتر تخت و هموارکنی و ساختمان راه ماشینگرد اجرا شده است که بعداً وصل و نصب قبرهای خط آبی نوشاکی در شفط آن انجام داده می شود. منبع آب از موضع چشمه کبود و چقورق آغاز گردیده دهها چشمه های صاف این موضع های بلنکو احتیاجات اهالی را با آب تامین خواهد کرد. در ساختمان خط آبی نوشاکی جوانان دهه سهم خود را گذاشته ایستادند. مسافه خط آبی نوشاکی 35 کیلومتر را تشکیل نموده انشاءات از حساب جوانان سخاوتمند و وطن دوست مبلغ گذاری شده ایستاده است. وحدت و یگانگی، صلح و ثبات و همدیگر فهمی مردم همیشه باعث سرعت بخشیدن کارهای آبادانی و پیشرفت اجتماعی و اقتصادی محل زیست و دهه و ناحیه می گردد. این است که اهالی دهه روزهای یکشنبه به حشر برآمده در رفت کارهای ساختمانی خط آبی نوشاکی کمک می رسانند تا انشاءات در مهلت پیش بینی شده و با صفت بلند به استفاده داده شود. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. تماشاگران عزیز، در همینجا برنامه اخبار به انجام میرسد. موفق و خانه آباد بمانید.